дар шӯрабинии донаи ҳайати устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Аболӣ ибн Сино меҳмонону устодон иштирок намуда оид ба саҳм ва нақши ҷавонон дар рушди бахшҳои гуногуни ҳаёти кишвар, дастгирии ҷавонон аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ва татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон дар Тоҷикистони соҳибистиқлолу дунявӣ баромад карданд. Дар раванди ҳамоиш қайд шуд, ки давлат ва ҳукумати кишвар аз рӯзҳои аввали ба истиқлолияти комил расидани ҷумҳуриямон сиёсати давлатии ҷавононро ҳамчун як самти афсаратнок пеш бурда, дар ин росто як зумра қарорҳои муҳим ва барномаҳои мушаххаси давлатиро амалӣ намуданд, ки ҳадаф аз онҳо ба таълими ҳаматарафа фаро гирифтани ҷавонон, роҳи васеъ кушодан ба фаъолияти самарабахши мутахассисони ҷавон, таъмини шароити зист, истироҳат ва таҳсил барои насли ҷавон ва ҳарчи бештар ба кору фаъолияти мақсадноку ҳадафманд тайёр намудани ҷавонони имрӯза мебошад. зимни баромади масъули Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон иброз гардид, ки ҷавонони кишвар номбардори ниёгони хирадманд, сулҳпарвар, эҷодкор ва баору номуси хеш буда, давлату ҳукумати мамлакат барои дастгирии ин қишри созандаву ободгари ҷомеа пайваста тадбирҳои судманд меандешад. Дар идомаи чорабинӣ, донишҷӯёну омӯзгорон ва кормандони ҷавони Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Аболӣ ибн Сино дар олимпиадаҳои байналмилалӣ ва дигар озмунҳои ҷумҳуриявию шаҳрӣ, ноҳиявию донишгоҳӣ иштирок карда, сами арзанда гузоштанд, бо ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳои таъсисдодаи хотиравии молию куллии раёсати донишгоҳ қадрдонӣ карда шуданд. дар идомаи ҳамоиши идона, барномаи рангини фарҳангӣ аз ҷониби дастаи ҳаваскори донишгоҳ пешниҳоди аҳли Толор гардонда шуд, ки хеле ҷолибу хотирмон буд.